ассалому алайкум духтаро, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Иншалло ки ҳаматон хуб ҳастед. имрӯз мо пеши духтури акушерка омадем, пеши духтури худам. гуфтанд ки рӯзи сеюм запис када ба пеши ма биё. Он моҳ охироношта омадагӣ будам, ана ин моҳ гуфтанд сарушта биё. хай запис гирифтем, ҳозир омадем инҷа жда дорем, навбат мо нарасида. ҳозир ки очирати мо ки биёя, вақту соати мо ки расид, баъд медуроем пеши духтур. Ай поликлиника биромадем. Пиёда када рафтестем магазини смешницени обув хари. ҳаво гарм. Яки бези ҳаво. обув бини омадем. Якум толи обуви соз надидам ба дил мо. Якум хали сабукак мефарам бигирам. Ё ҳамашам хе бастинам ки сабукак дали. Не якам шулак. Второй борон бинед чӣ хел сар кард. Яке борон сахт шудак. Мо хона рафтистем. Завтракаем, ман гишна шидам. Каждый магазинера ки ма гишна шидам. Биё бирем ба хона. Завтракаем, баъд биёем ба магазинера тамошо кунем. Сақат шаварм рафтистем. Як дақиқа чӣ хел замина тарсидак. борон, шамалак, дай гармӣ, ҳавос салқинак шид. То чанди сахт шиде. Кштаймра бинед курдум чунш. Бибини чӣ хеле зависте борон. На духтаро бинед борон чӣ хел сахт шудак. Я ҷо ёфтем истодем анҷа ки борон бас шава ва бирем дар шихона. Яке сар карда яха борон. Чӣ? 16 секунда? 15%. 15% шана пагоша? 100%. Второй бо фикс прайс омадем тамошо. имрӯз фақат мегардем кӯдако садигда. худут ки тоқа ки бошӣ баъд мегарди магазин ба магазин. Фикс прайс. духтаро мо борона нигоҳ накарда бо абрат на магазин омадем. тони мера рафтем борон сахт. хашаварам гуфтам биё ба ҳамин боронам боша чизои даркори табиқӣ ба бирем хона ки чия бо яке борон сахт шава ирӯз омада наметонем. бо омадем аммо смешницени обув ма гирифтему. бо фикс прайс омадем. чизои новинка омадем бин. борон сахт задистаги як тандури чуроғак зад ку духтарова. талхаи мукафид. телефош. хай чизомона мегирем. баъд мерем акхона. буна гуфтем ки бо як дуюм бор наброем.
духтаро харид морам кардем, боронам бас шуд. Аку рафтестем хона. Айси гуш намонду, айси почаҳон дар кардестем. Худоро шукр ки борон баста гулам. Хел борони сахте борид ки се ҳаво аку шудеста кам-кам. Рози распаковка мекунам. Нишонтон метавонем ки чӣ гирифтем. Зира пакетро баровардан дар курай хай обуфай. Нишонтон метавонем зир кадомша гирифтем. Инҷо нишон додам. Якташ нигиндор буду, якташ бенигин. Обуфи сабука гирифтам барои ҳомиладорӣ. Почаҳон бисёр дард мекунад. Ягон хел обуфи дига пӯшида наметавонам. Духтаро харида ки мо аз магазини Fix Price чӣ гирифтем? Якта зубной паста, салфетка детский майдак барои сумкам, барои кӯдако берунда ҷазир мекунам, гуфта тоза мекунам, чун да даст бошад ҳама вақт. Якта собун гирифтем. Ин ватный диск, ватный палочки, якта освежитель. Айна ин шампунь гирифтам. Намедонам чӣ хел шампунь бошад. Якум бор гирифтаистам. Баъд айни балзам гирифтам. И дуюм бор гирифтаистам. Беҳад балзами хушрӯай, нағзай. Моам хел мулоими хушрӯ мекунад ки хай сок барои кӯдако, киндер барои кӯдако, ҷода салфетка, роллтон гирифтем барои худмон, як пакети мусор. Ин буд хариди мо аз магазини Fix Price. Ин тарафашда бошад ай магазини смешни цени харидем. Якта спрей барои камарӣ. ҳамқа камари бисёр ай берунда ки кӯдако мияд амида берун истодагиам хел мегазаншун. Барои нами гирифтем ки камтарам бошад защищат кунаями камари. Баъд кӯдакода кепка гирифтем. Садик мераванд меган бе головной убор наёянд берунда бозӣ мекунанд, офтоб назанашона гуфта ҳама вақт кепка ё ки панама як чизе бошад кӯдакда пӯшонда биёред. Хай ятаи доранд, ятаи дигар барои ми ягон ҷо рафтан берун харидем шуна. Шаба халита харидем. Шаба Микаэла аз смешни цени. Якта худмата чулки гирифтам. Ҷода шаварм бошад наски гирифтам. Сир обуф ман нишон метам. Чулка обуфи чирам несай, обичный обуфак. Нишонтон додам ку якташ будак нигинадор, ростини нигинадор омада махкул мешад. Хеле почам да шоди безеб меистодак. Размер 36 буду, вроде почада безеб меистода ронашда. Баъд нами обуфа гирифтам. Сабукакай барои беруно. Ҳами удобни обуф. Ба бинои обуф намефорам рости кушида. Чум дар мекунам. И ҳомиладорӣ беҳад қин гузаштааст духтаро. Қада духтор шикоят кардам. Гуфт ки айсарака полни анализ меспорӣ. Калтсиёд намераса, почаҳо дар мекунад. Калтси бинӯш. Вале доруома нагирифтам. Хай ин будак имрӯза як мини влогчаи мо чанд қаятонистум сиёмка кардам духтаро. боварӣ дорам ки шумода махкул мешавад. Дальши худо хоста бошад ҳамихел влогои мо давом дорад. Баъд аз чанд қадар влог накардагӣ нав аки якум бор влог кардесам дар каналам партон шуда. Ин буд свети сиёҳуш, не ки ман бежевиш махкул шуд гирифтам. Инам хел духтаро ҳама вақт бо ман бошад, маро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии ман мебошад. дар ин ҷо влоги имрӯзаро хай ба анҷом мерасонам. худо хоста бошад дальши влогои мо идома дорад.